همه خوب خودبوری بوریش شگان در ضرر جانم نداره. زد. تاثیر ندارد سلامتی آدمو بد شده است. ҳама 100%. истет як лаҳза имрӯзҳо ҳама дар бораи олудашавии ҳаво ва хокбориш суҳбат мекунанд. баъзеҳо мегӯянд ки ин ба саломатӣ зарар дорад ва баъзеҳо на. пас саволе ба миён меояд, оё ин ҳавои гарду ғубор ва хокбориш ба саломатӣ таъсири амиқ дорад? барои фаҳмидани ин ба назди мутахассис меравем то ҷавоби дақиқ гирем. ҳамчун тавсия метем ба беморие ки айни замон муддате ки як ҳафта пеше ки ба гарду ғубор яъне ки гарду чанг хестан дар ҳавое ки тозаро ҷазир намудан оиди хатари саломатӣ чунин мебошад. яъне ки дар ин шахсое ки бемории астматика доранд, бемории фишорбаландӣ и диабети қанд доранд, ҳамёда ҳолаташонро безеб карданд. яке аз тамошобинони мо аз ноҳияи варзов чунин навиштаанд: нафақахӯр ҳастам ва ҳар бор ки хокбориш мешавад фишорам баланд мешавад. сабаби ин чӣ буда метавонад? шахсоне ки ба бемории фишорбаландӣ ҳастанд, яъне ки шумо гуфта ки ман нафақахӯр ҳастам, ҳайда имкон дар гарди ғуборе ки ҳаво пайдо мешавад фишори ман баланд мешавад. инҳо бемориҳое ҳастанд ки ҳолате ки мутатсия шидани организми бемор ба ҳамин ҳолат мебошад. аз сабабе ки ҳолат норасоии ҳаво дар организм дида метавонанд, дар ин ҳолат фишори он бемор баланд мешавад. хонандаи дигарон: ман аз шаҳри душанбе 27 сола ягон беморӣ надорам, аммо вақте ҳаво хокбориш мешавад гулӯ ва бениам месӯзад. барои пешгирӣ чӣ корҳоро анҷом диҳам? чунин посух ҳаст ки шахсе ки 27 сола аст оиди вазни саломатиш ягон шикоят надорад, айни ҳол ки бошад дар ҳолати гарди ғубор хориши гулӯ ва бенӣ дида мешавад. яъне ки бемориҳои аллергияе ки дар организм дорад ба ҳамин хотир дар ҳамин ҳолат хуруҷ мегиранд. тавсияи шумо дар охир барои эмин мондан аз ҳавои олуда чӣ аст? тавсияи ман ба шахсоне ки дар ҳолати обу ҳаво яъне ки гарду ғубор пайдо шудан дар ҳаво мебошад, ҳама вақт хоҳиш карда мешавад шахсони бемории фишорбаландӣ доштанд, диабети қанд, ин бемории аллергияе ки доранд, айни ҳол шахсоне ки медонанд ки астматик ҳастанд, аллергически ҳастанд, хоҳиш карда мешавад ки ҳавои хонаро ҳама вақт намнок яъне ки дар матҳои тар карда тоза кунанд, хонаро бод ҳавоша тоза нигоҳ доранд. ин аз обҳои ҷӯшондаӣ истифода баранд. ба ҳамин хотир мо ҳама тамоми мардум хоҳиш карда мешавад ки ҳадди имкон ба обҳои минералӣ ки мо айни ҳол бегаздор мегӯем аз ҳаво истифода баранд беҳтар аст. ташаккур барои тавсияҳои муфидатон. саломат бошед.